салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Иншоалло мо мана дар аэропорти шаҳри Екатеринбург калсо бародарои роҳӣ кардем. Иншоалло дӯстои азиз, билетҳои арзон ози аз Хуҷанд, аз Екатеринбург то Хуҷанд 13 000. дӯстои азиз, метавонед номро дар зери навор мешавад. иншоалло занги шуморо интизор ҳастем. аз номи канали фикри шумо гам мезанед. иншоалло скидка дар подписчикои мо бошед. иншоалло дар моҳи шарифи рамазон иншоалло боз скидка, прописка, дӯстои азиз, ҷои хоб. иншоалло бисёр бародаро занг зада истодаанд аз чот кор. иншоалло масъалаи корам ҳал мекунем. 2-3 рӯза бояд стройка кор сар шавад. иншоалло худо хоҳад ҳаракат мекунем ки кор ёбем. боқӣ дар амони алло бошед. дӯстои азиз, сафари ҳамватанон бехатар бошад. дуогӯи ватан модар, дуогӯи ҳамаи ҳамватанон бошед. дуогӯи ғарибо, мусофиро, муҳоҷиро бошед. ассалому алайкум. моҳи рамазон муборак.